Ҳамада ассалому алайкум бародарон, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мисли ҳарвақта 12 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинҳои арзонанд, мошинҳои хубанд. Боварӣ дорам ҳар яки шуморо маъқул мешавад. Навора бо диққат то охира тамошо кунед. шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавем бародарон, дастгириро фаромӯш намекунем. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои ҳар як шахсе ки моро дастгирӣ мекунад, барои лайкотон, барои комментариятон. ва мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем бародарон. курси имрӯза бошад 1000 рубл 146 сомонӣ тоҷикӣ. рафтем. ва мо бошад мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Якум мошини фурӯшӣ Daewoo Espero соли барориш 1995 дар кузуфи седан. Рангш бошад сиёҳ, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, моторш созаифта, бензини холӣ, газа дидагӣ нестай. Мошин камрасхода 4 электропакет дорад, аютчот синематикадаги хадавоюш 100% фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад гуфтаистай бародарон 10000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 68000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ BMW 3 Series S соли барориш 1998 дар кузуфи седан. рангш бошад сиёҳ, объем мотор бошад DVD, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ, фавран фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи савдо кардан мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. нархша бошад гуфтаистай 30000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 25000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дастгирии моро фаромӯш намекунем ва мо бошад мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони сеюм. якду бародар аймон 06 дархост карданд. 06 сурх. марҳамат бародарон, ваз 2106 соли барориш 1982 дар кузуфи седан. рангш бошад сурх, объем мотор бошад 0.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. нархша бошад гуфтаистай 7500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 51000 рубл. марҳамат харидори аниқ бошад, мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1996 дар кузуфи седан. рангш бошад сафед, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош то моҳи марта ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, марҳамат занг занед гуфта. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад гуфтаистай 14000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 95000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барориш 1995 дар кузуфи седан. объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ. нархша бошад гуфтаистай 17000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 116000 рубл. харидори аниқ бошад, мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ BMW 3 Series S соли барориш 1992 дар кузуфи седан. рангш бошад сиёҳ, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад, салонаш тоза, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархша бошад гуфтаистай 15000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 102000 рубл. марҳамат шахсони харидори аниқ бошад гуфта савдо карда мешавад. алишам мешавад ба ягон Nexi ё ягон 010.
ва аз 21:19 ҳамбоша мега алишкардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. автомошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли бароиш 2001 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристӣ, объем мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотораш навай, вагонаи втай, коробкаш созай, салонаш тозай, ҳуҷҷат дорад, пусидагӣ надорад, краскаш бад нестай, фавран фурӯхта мешавад, алишан мешавад, ба Opel ё Volkswagen бошад. марҳамат шахсони харидор метавонед занг занед ва вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. нархша бошад гуфтесай 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 157000 рубл. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. автомошини фурӯшӣ ВАЗ 2112 соли барориш 2006 дар кузуфи хетчбек, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гидравлик, 4 баллони нав дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша бошад гуфтесай бародаро 10000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 68000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш намекунем дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. нӯҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Tico соли барориш 1998 дар кузуфи универсал, рангаш бошад сурх, объем мотор бошад 0.8, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. нархша бошад гуфтесай 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 95000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, объем мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, краскаш навай, инжектор газ бензин ҳаматарафа. мошин тайёр мега соҳибаш. мошина фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе бародаро. нархша бошад гуфтесай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 102000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Volkswagen Passat соли барориш 1999 дар кузуфи седан, рангаш бошад кабуд, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотораш 1.8 простоя, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, дискош созай, мотор, коробка, ходовоиш ҳамаш 100%, алишан мешавад ба Opel Vectra B, Mercedes V124, сечка, компрессор E-класс зайчик. вариантҳо боша гуфта пешниҳод кунед. Viber, WhatsApp ҳастай. одамое ки 3-4 ҳазор нарха паст кардена хубаш занг назанед. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе ва нархша гуфтесай 19000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 129000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 12 мошини фурӯшӣ Daewoo Leganze соли барориш 1998 дар кузуфи седан, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бошад гуфтесай 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 123000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора бо диққат охира тамошо кардем ва имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.